дар тӯли мавҷудияти хеш дастаи номдори истиқлоли тоҷикистон ба арсаи байналмилалӣ қадами нахуст мегузорад. ҳамакнун қаҳрамони бисёркаратаи кишвар дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё ширкат мекунад. Истиқлол шомили гурӯҳи пурқуввати мусобиқа мазкур буда бо дастаҳои Шабоб Ал-Аҳлӣ, АГМК ва Ал-Ҳилол нерӯ месанҷад. ҳамкорамон Парвина Ашурзода оид ба ҳарифони қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон маълумот медиҳад. Аз 15 то 30 апрел дар Арабистони Саудӣ бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи А, ки дар он дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон, Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Шабоб Ал-Аҳли Дубай Амирoti Муттаҳидаи Араб ва АГМК-и Узбекистон шомиланд, баргузор мешаванд. Дастаи Истиқлол қаҳрамони 9 каратаи Тоҷикистон буда 10 маротиба Суперҷоми Тоҷикистонро ба даст овардааст. Бори аввал бошгоҳи Истиқлол ҳуқуқи ширкат дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиёро пайдо кард. роҳбарияти даста барои ширкати арзанда дар ин мусобиқоти бонуфуз тамоми чораҳои заруриро амалӣ намуда, мутахассиси украинӣ Виталий Левченкоро ба ҳайси сармураббӣ интихоб намуд. ҳамзамон барои пурқувват намудани ҳайат легионерҳои ботаҷриба ба даста даъват шуданд. Инчунин бошгоҳ ҳамроҳ бо ситоди мураббиён дар дохилу хориҷи кишвар пайваста ба машқҳои дастаҷамъӣ ҷалб гардиданд. дар матлаби худ хостем оид ба ҳарифони Истиқлол дар марҳилаи гурӯҳӣ маълумот диҳем. Шабоб Ал-Аҳлӣ чемпиони ҳафткаратаи Лигаи касбии футболи Амирoti Муттаҳидаи Араб буда, танҳо як маротиба дар финали Лигаи чемпионҳои Осиё соли 2015 бозӣ карда, аз Гуанчжоу Эвергранд шикаст хӯрдааст. Ин даста қаблан номи Ал-Аҳлиро дошт, вале соли 2017 се даста Ал-Аҳли Дубай ва Ал-Шабоб якҷоя шуда, номи Шабоб Ал-Аҳли Дубайро гирифт. ҳоли ҳозир дар даста 4 легионер, яктои аз Аргентина ва Бразилия, 2 нафар аз Узбекистон ҳунарнамоӣ мекунанд. Шабоб Ал-Аҳлӣ маротибаи дуюм дар Лигаи чемпионҳои Осиё бозӣ мекунад. бошгоҳи Истиқлоли Тоҷикистон 15 апрел дар доираи даври якуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё бо ин тим вомехӯрад. АГМК дастае ки аз ҷониби ширкати металлургии шаҳри Олмалиқи Узбекистон сармоягузорӣ мешавад, соли 2004 таъсис ёфтааст. ин даста ба сифати барандаи медали биринҷии чемпионати Узбекистон дар мусобиқа ширкат мекунад. бошгоҳ сараввал дар бозиҳои плей-оффи Лигаи чемпионҳо бозӣ карда, бар дастаи Алғарофаи Қатар дастболо шуд ва ба бозиҳои гурӯҳӣ роҳ ёфт. дастаи шаҳри Олмалиқ дар ҳоле ба бозиҳои мазкур роҳ пайдо кард, ки дастаи Насаф дорандаи медали нуқраи чемпионати Узбекистон марҳилаи литсензиякунунии Лигаи чемпионҳои Осиёро нагузашт. футболбозони ин даста бори нахуст дар бозиҳои гурӯҳӣ ширкат меварзанд. ёдовар мешавем ки соли 2019 дар марҳилаи интихобии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бошгоҳи Истиқлол аз ин даста шикаст хӯрдааст. вохӯрии дастаҳои АГМК ва Истиқлол 18 апрел дар доираи даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё дар назар аст. рақиби навбатии Истиқлолиҳо дар Лигаи чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ба ҳисоб меравад. яке аз серҷоизатарин бошгоҳҳои футбол дар бонуфузтарин мусобиқаи қора, яъне Лигаи чемпионҳои Осиё маҳсуб меёбад. Ал-Ҳилол 16 карат чемпиони Лигаи касбии Арабистони Саудӣ буда, 14 маротиба медалҳои нуқраро ба даст овардааст. даста аз 17 боре ки дар Лигаи чемпионҳо ширкат намудааст, 7 дафъа ба бозии ниҳоии мусобиқот роҳ ёфта, дар 3 тоаш ғалаба ба даст овардааст. дар охирон финал футболбозони араб соли 2019 бар тими Урава Ред Даймондси Ҷопон аз рӯи ҳисоби дубозӣ бо ҳисоби 3-0 ғалаба карда буд. дастаро мураббии бразилӣ Микел Роҷеро роҳбарӣ мекунад. дар Ал-Ҳилол якчанд футболбозони ботаҷриба аз қабили собиқ футболбози Ювентус Себастьян Ҷовинко, футболбози собиқи Атлетико Мадрид Лусиано Вието ва якчанд легионери дигар ҳунарнамоӣ мекунанд. Ал-Ҳилол ба сифати қаҳрамони Арабистони Саудӣ дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё ҳаққи иштирокро пайдо кардааст. бозии дастаҳои Ал-Ҳилол ва Истиқлол дар доираи бозиҳои даврии сеюми марҳилаи гурӯҳӣ 21 апрел дар назар аст. ёдрафт мешавем ки тибқи низомнома аз рӯи натиҷаҳои марҳилаи гурӯҳӣ ғолибони 5 гурӯҳ дар ҳар як минтақа, инчунин 3 дастае ки дар гурӯҳҳои худ бо нишондиҳандаҳои беҳтарин ҷойҳои дуюмро гирифтанд, ба даври ҳаштякниҳоии Лигаи қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2021 роҳ хат мегиранд.
ҳамаи бозиҳои лигаи чемпионҳои конфедератсияи футболи осиёро бо иштироки бошгоҳи истиқлоли душанбе телевизионҳои варзиш ва футбол мустақиман пахш месозанд.